акнун барои идома додани сафар ронанда муҳаррики нақлиётро бо ин усул фаъол мекунад. аз ҷамоати деҳоти Сарихосор ба мавзеи Шаршара 28 километр роҳҳои душворгузар аст ки мо бо ана ҳамин гуна техникаҳо ин роҳро тай мекунем. Боз як мошини дигар рӯ ба рӯи мо дар ин роҳҳо бо кашондани мусофир машғул ҳастанд. бинандаҳои азиз, ҳангоми ҳаракат намудан дар роҳ мо бо амаки Авазхон аз деҳаи Сафедроҳ вохӯрдем ки мехоҳем атрофи табиати зебо ва чанде аз таърихи ана ҳамин мавзеъ барои мову шумо равшанӣ меандозад. табиати мо яке аз табиатҳои дар се фасл чӣ дорад? ҷои тамошо дорад. тирамо, баҳор, замистон. ҳамин се фаслш барои тамошо аст ки барои ҳамин ҳама зиндагӣ мекунад. тамошо кунед инҷа чӣ манзараҳои зебо. тамоми меҳмонҳои хориҷӣ ҳам меян местанд ҳамҷаро тамошо мекунанд. ҳама тамошо ҳеҷ хел ин мисол соли хуб омада. як барои чорво, барои замбур алафо мисол ҳамин гохне гул бисёра барои замбур бисёр тобиқат омада. аз таърихи мавзеи Шаршара чӣ медонед? ҳамхай калоно шунидем ки як бузургвора бузургвора мисол аз соли ма 1960 таваллуд шудам. мисол аз синни 5-6 медонем ки тамоми ай хориҷиё даври саюзда онҷо тамошо меомаданд. ина хонаи мо як пулочӯи мегирем. раҳмат, саломат бошед. барои ҳамроҳӣ кардан роҳбаладӣ намудан ташаккур ба шумо. саломат бошед. дар шафати дарёи Сурхоб дар канори кӯҳҳои баланд деҳаҳои зебои Сарихосор ҷойгир шудаанд. сокинони заҳматпеша бо шукргузорӣ аз сулҳу суботи кишвар асосан ба кишоварзӣ, сабзаводкорӣ, боғдорӣ, чорводорӣ ва замбури асалпарварӣ машғуланду рӯзгори осудаи худро аз ин ҳисоб пеш мебаранд. از سال 89 ما می‌بینیم پیشروی خیلی نقصیده. این جای مثال دهمگیری اینا سیاحان میآیند. این جا مثال مهمانخانه شده. همه شرایطش هست. مکتب نبود تا صنف 4 بود. این مکتب 10 ساله شد. 11 ساله شد امسال با. خانه بنگاه طبی شد. تا مغازین شد. روحل شد. سویت شد. دیگه ما یکم کم بودیم نه بخدا حس نمیکنیم. خشرو آباده خشرو شده خیلی عمر رفت. یعنی عمر رفت. یعنی استفاده شالا امید داریم از جنوب اولی
من رحمت میگم و جناب عالی تمام یگون کاملی در ما نیست. کادرای نقض برمده است، کادرای با سواد برمده است. بچه‌های ما میرن در این پایین آزمون رو یکم جا میگیرن میآین. یگون طرف ما کمبودی نداریم. همه خلقی مثال با مدنیت، خلق میفهمیدگی، خلق کارگر، ولی در خونه همش حساب چوربو، حساب مرغ پروری، حساب زنبور پروری، همه شرایطش نقضه. یا خودشون میخونن، خودشون میپشنن، مثلا زندگیشون ای محنت حلال خودشون پیش میبرن. شغل اساسی ساکنان دهات سریخوسار کشاورزی دانسته می شود. اهل زحمت همه ساله با وسیع نمودن مساحت زمین‌های کارم و باغات میوه‌دهنده محصولات فراوان طبیعی به دست می‌آورند که این عامل در تطبیق یکی از هدف‌های استراتژی حکومت مملکت تأمین امنیت عضوکاواری مساعدت می‌کند. занбурпарварони деҳоти сарихосор хусусан деҳаи молоконӣ намудҳои гуногуни асали табииро дар ин гӯшаи дорои табиати дилфиреб истеҳсол мекунанд. иқлими минтақа барои занбурпарварӣ хеле мувофиқ буда, сокинон ҳамасола бо афзун намудани оилаи занбури асал маҳсулоти зиёди аз ҷиҳати экологӣ тозаву табобатӣ ба даст меоранд. деҳоти сарихосор макони меваҳои шаҳрбор аз қабили чормағз, тут, хуч, олуча, нок, себ, зардолу, ангур, хусусан навъҳои дарахтони тут дар сарихосор фаровон аст. навъҳои маҳаллии тут аз қабили тути балхӣ, бедона, тути сафед, шаҳтут ва тути сиёҳ бо хусусияти шифоиву ғизоии худ дар байни мардум аз қадимулайём машҳуранд. сокинони деҳоти сарихосор аз тут анвои гуногуни маҳсулоти ғизоӣ аз ҷумла ширинии тут ҳамчун захира барои зимистон тайёр мекунанд ки аз ҷиҳати экологӣ хушсифат аст. зеро ширинии тут дар байни мардум ҳамчун маводи ғизоӣ ва давои бисёр бемориҳо истифода бурда мешавад. дар деҳоти сарихосор ба ҳар хона ки меҳмон ояд, ширинии тут дастархонро ором медиҳад. дар баъзе минтақаҳои деҳоти сарихусор дарахтони тути азимҷуссае мавҷуданд ки баландии қад ва ғафсаи танашон аз садсолаҳо умри худ дарак медиҳад. масалан, ин дарахти тут бештар аз 4 метр ғафсӣ дошта ғарқи ҳосил аст. ба ақидаи мутахассисон, сабаби фаровонии дарахти тут дар сарихусор аз ҷониби мардуми маҳал ба таври шинонидани қаламча ва пайвандкунии тут мебошад. Есть тутовник, все есть. Тутовник, они везде такие вот большие есть, потому что тутовник с древности, в общем-то, использовался. Это была единственная возможность, так сказать, получить сахар, скажем так, в живом виде. Поэтому тутовник берегли, просто так его никто не пилил, не рубил, охранял. Поэтому тутовник, да, тутовые деревья там иногда стоят такого объема огромного, что очень. деҳоти сарихосор замини ҳосилхез дорад. сокинони маҳаллӣ бо истифода аз обу хоки зархези ин гӯшаи беҳиштосо ба парвариши картошка ва дигар навъҳои сабзавот аҳамияти хоса медиҳанд. хусусан картошкапарварӣ хеле рушд ёфта, навъҳои гуногун ва селексионии он васеъ истифода бурда мешаванд. навъҳои картошка дар сари хосор аз ҳар гектар то 300-350 сентинер ҳосил медиҳанд. сокинони деҳаи молоконӣ ҷамоати деҳоти сарихосори ноҳияи балҷувон ҳар қитъа замини корамро самаранок истифода мебаранд ва барои рӯзгори хеш айни ҳол ҷамъоварии картошкаро шурӯъ карданд. фаровонии ҳосил аз обу хоки ҳосилхези ин диёр гувоҳӣ медиҳад, чун дар мардуми мо картошкаро
нони дуюм ҳам мегӯянд. барои ҳамин сокинони деҳа пайваста заминҳои наздиҳавлигиро самаранок истифода мебаранд то захираи худро барои 2 сол таъмин намоянд.